ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахш теҷи. Дӯстони азиз, боз дар имза навор якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шудам чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марамаш шумо метавонед ки сурат маълумотча дар рақамҳои ватсапи экранда рӯй ки мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имза навор чӣ хона, чӣ квартира қабул кардем ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори хонаҳои фурӯшӣ. хоб дӯстони азиз, квартираҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Ҳисор, шаҳри Бухтар, ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Хуҷанд ва аз хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи шаҳри Душанбе, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Ҳисор, территорияи ноҳияи Данғара, территорияи шаҳри Турсузода, территорияи ноҳияи Файзобод, территорияи ноҳияи Фарход, территорияи ноҳияи Ҳамадонӣ ва дигар тарафҳо ҳастанд, ки бо нархҳои арзон мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем. Нархҳо сар мешавад ай 40,000 сомонӣ то 540,000 сомониро ҳастанд. нархҳои арзон дӯстони азиз, як хонага, ду хонага, се хонага аз территорияи Душанбе ва аз дигар шаҳрҳо ҳам ҳастанд. ва курси имза бошад 119 сомону 50 дирам. Марамат навор асар мегӯем, марамат растем. мегзарем ба аввалин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастанд дӯстон, срочная бо нархи арзон. квартира қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, Ленинский район, дӯстони азиз, дар Ленинград. дӯстони азиз, духонага квартира ҳастанд ки 45 квадрати метра, яъне ки цоколни этаж, дӯстони азиз, яъне ки цоколни такхона мешавад. духонага квартира 45 квадрат, цоколни этаж, ремонтҳои замон, дӯстони азиз, евроремонт кардаги ҳастанд, фақат медоред зиндагӣ мекунем бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ, яъне ки бо ҳамаи чизи чора, дӯстони азиз, яъне ки савдо карда мешавад. полни худ хона евроремонт. дӯстони азиз, хона дар лаби роҳ наздик, роҳи калон, дар наздикии масҷид, бозорча, мактаб, коллеҷи тиббӣ, маршруткҳо, дӯстони азиз, тарафи шаҳр мераванд меянд, дӯстони азиз, мақсад ки обсеҳчам ҳастанд. хоб дӯстони азиз, то 46 микрорайон аз ҳамин квартира ҳамагӣ 6 километра. вариантҳои алишам ҳастанд ба мошинои солои нав, ё ки ягон заминам бошад аз тарафи ҳамин Ленинград, болои сумам қабул мекунем, мегӯяд соҳиб шумо бошем. вариантҳои алиши ба мошинои солои нав ва ё ки болои сум, ё ки заминои фурӯшӣ аз территорияи ҳамин Ленинград, болои сумам мешавад, дӯстони азиз. ва сумаки нархи квартира 274,000 сомонӣ, ки бо камтар муомила мешавад. ин адид чӣ хел хонаи фасон, чӣ хел квартираи фасон, 274,000 сомон бо муомила дошта. якумаш рақамҳои мегафон дастӣ 21 кор мекунад, дуюмаш рақамҳои Россия WhatsApp 95 кор мекунад, сеюмаш рақамҳои дастӣ 7459, инаш рақамҳои дастӣ, дӯстони азиз. чӣ хел электрон қатъи чизи чораш якҷоя фурӯхта мешавад, ремонтош беҳтарин, ҷошам ҷои нағз ва нархиш нархи дастрас 274,000 сомон аст бо муомила дорад, дӯстони азиз. ина маърифат карда бо занг занед, маълумоти пурраша гиред. чӣ хеле гуфтам, ягон савол доред, ягон маълумоти иловагӣ хоҳед агар фаҳмидам, шумо занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмода ва арзонам мекунад. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига ҳастанд дӯстон, срочная қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар шаҳраки Шаҳрора, дӯстони азиз, пушти мактаби 14. бо хаи ҳамаша хитон аниқ карда мегирем. 5 сотиқ замин масоҳат дорад, ки 5 хона кардагӣ ҳастанд, ки калидор, ошхона, баня, кухни ва гидаш маҳкам, дӯстони азиз. чӣ хел гуфтам, адресои хона шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шаҳрора, дӯстони азиз, пушти мактаб гуфтагӣ ҳастед, соҳиби шумо пушти мактаби 14, ҳамин хел маълумот. хонаҳо ремонт кардагӣ, фақат медоред зиндагӣ, ки боз дарахтони навниҳолӣ мевадиҳандаам дорад, дӯстони азиз. нархи хонаро мега 540,000 сомон мегӯем, бо муомила савдо мегӯяд мекунем. ина рақамҳои тисали соҳибши рақамҳо ҳам кор мекунад, ҳам дар рақамҳошам WhatsApp ҳам доранд. омода аз пеш бидем, мега махлуқ дошед муомила мекунем, марамат занг занед. ва дӯстони азиз, касоне дар ки хонаи фурӯшӣ, ҳавлӣ фурӯшӣ, квартираи фурӯшӣ, замини фурӯшӣ, чизе ки барои реклама кардан бошад, мошинаи хонае дар рақамҳои болобудаи 20 WhatsApp мо ҳаст, реклама рӯйка реклама мекунем. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига ҳастанд, қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, дар даромадгоҳи Хоҷамард гуфтагӣ ҳастанд, болои молбозор. дӯстони азиз, 5 сотиқ замин масоҳат дорад, ки 5 хона кардагӣ ҳастанд, ки хонаи проектҳои навкати хайбу камтар корбуруш мондагӣ ҳастанд. 5 дар хона ҳастанд бо калидор, ошхона, баня, кухниш, гирдаш маҳкам. нархи хона 350,000 сомон аст, ки боз муомила дошта. шикатору монтажу бисёр корош кардаги аст. вақти ман ҳамин ранг буруш мондаги аст, тамом бо хайхтон аниқ карда мегирем.
35 мега бо мақсад ки муомила доштаем. ин ҳами рақамҳои соҳибшудаи рақамҳои тисела шахсоне ки мехарин агар маълумоту иловагӣ хоҳед агар фаҳмидам марҳамат занг занед. дӯстони азиз, кадометон ки дар навори мо агар хонаи маъқулӣ ки наёфта бошем дар комментар нависед ки аз куҷо ба шумо хона ё квартира ки ҳавлӣ ки дар кӯ бошад шумо фақат не ки дар комментар нависем, агар мо ёфтем дар видеода пешкаштон мекунем. шумо дӯстон дастгирӣ кунед, лайкҳои бепула занед ва ҳамин навори моро дар рафиқотон силкаша подписаш кунед. раҳмат барои дастгирии ҳаматон. мегзарем ба чорум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавс. Дӯстон азиз, поёни корвон роҳи нав наздикии гимназияи Нуриддин. дӯстон аз духонага квартира аст ки дар чорум ошина қарор дорад, 42 квадрати метр. худаш доми 4 ошина аст. мақсад дар чорум ошина духонага дӯстони азиз 42 квадрат бо ҳама шароитҳои зиндагӣ. ин домбои ҳам хеле 4 ошинаи дар мақсад ки хеле ҳавлигида ҷойгир аст. бо хахтон бо диққат тамошо карда бо ёки занг зани маълумотша пурсед. хона дӯстони ремонт дорад, об свечам ҳаст. бо дигар маълумоти пура тариқи телефон. квартира мега дастурашона фурӯхта мешавад бо нархи 375,000 сомонӣ аст. боз муомила дорад. нархи ҳамин квартира 375 боз савдо доштааст. рақамҳои соҳибшон аст Вавилон мондаги аст. шахсоне ки мехарин агар маълумоти иловагӣ хоҳед агар фаҳмидам марҳамат занг занед. мегзарем ба панҷум ҳавлии фурӯшӣ. ҳавлии фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Конибодон шаҳри Хуҷам тарафи шаҳраки 19А. 6 сотиқ замин маҳсулат дорад ки як хонача кардагӣ аст ки нархаш ҳамагӣ 45,000 сомонӣ аст. боз муомила дорад. ин ҳавличаи хонача қарор дорад дар ноҳияи Конибодони шаҳри Хуҷам. дӯстони азиз, мақсад ки участкаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ тарафи шаҳраки 19. нархаш 45,000 сомон муомила доштааст. рақамҳои телефоншон мондаги аст. шахсоне ки дар кор аст ё ки аз ҳам тарафҳо худашонда рақамҳош мондаги аст. марҳамат занг занед маълумотша гиред. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Турсунзода Регар дар Пахтобод гуфтага аст деҳаи Истиқлол 3. дӯстони азиз, 3 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 3 хона кардагӣ аст ки бо калидоручаву ошхонаву баняву кухнӣ. наздикиш мега дӯстони азиз мактаб, мақсад беморхона, ҳам магазино ҳама чи ҳаст. нархаш мегад 125,000 сомонӣ боз муомила доштааст. хоб рақамошон мондаги аст мегафон. касе ки дар кор аст занг занед маълумоти пурра ва аниша аз соҳибашон гирем. ва одамое ки хонаҳои фурӯшӣ дорен, квартираи фурӯшӣ, ҳавлии фурӯшӣ, мошини фурӯшӣ, ягон техникаон компания, ягон маҳсулот хоҳем ки реклама карда дар рақамҳои болобуда 885 12 20 ватсап, имо, телеграм дорад. дӯстон чизе ки барои фурӯш аст сурат маълумот дар ҳамин рақамҳо роӣ кунед. мегзарем ба ҳафтум ҳавлии фурӯшӣ. ҳавлии фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар шаҳраки Уртабод. дӯстони азиз, 3 сотиқ замин маҳсулат дорад ки дӯстони аз ду хонаш мақсад ки фундаментош рехтага аст, гирдаш маҳкам аст. дӯстони аз ҳамагӣ 6 сотиқа, 3 сотиқша мега аделна мефурӯшем бо дута фундаментои рехтагиш карди, гирдаш маҳкам. якта ҳоҷатхона мега дорад, дутага хонаи фундаментои дӯстони азиз рехтагӣ аст. нархаш ҳамагӣ 70,000 сомонӣ гуфтаистанд. боз мақсад ки муомила доштааст. 70 бо савдо доштааст. 3 сотиқ замин қадди ду дархона ва якта ҳоҷатхона ва гирдаш маҳкам. хоб дӯстони азиз, хеле маълумотош хеле кам аст. шахсоне ки мехарен метавонед ки маълумоти пурра ва аниша аз рақамҳошон гиред то қасуми холе алиш палиш намешавад. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе пойтахт колхози Россия наздикии мактаби 119. хоб дигаша маълумотша мегирен. духонага квартира аст дӯстон, дар панҷум ошина қарор дорад 44 квадрати метр. дом мега дӯстон панҷ ошина аст, дар панҷумаш қарор дорад 44 квадрат. духонага дӯстони азиз бо ремонтшам ремонти хай нағзай бад нест. хоб дӯстон об светашам ҳаст, ошхона, баня, кухнӣ ва нархаш ҳамагӣ 380,000 сомонӣ аст. боз муомила доштааст. шаҳри Душанбе колхози Россия назди мактаби 119. магазин ҳама чи дар пешаш дӯстони азиз ҳаст. хоб дигар маълумотша мега тариқи телефон метиҳем. ин рақамош аст тисел. шахсоне ки мехарем марҳамат занг занед маълумоти пурра ва аниша аз рақамҳо гирем. одамое ки дар навори мо мақсад наёфтед хонаи маъқултона дар комментар нависед ки аз куҷо дар кор аст. мо дар видеода пешкаштон мекунем. мегзарем ба наҳум ҳавлии фурӯшӣ. ҳавлии фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Данғара дар Шаҳбур
4 сотиқ замин маҳсулот дорад ки дӯстони азиз иҷада уже санг панкшам овардагӣ ҳаста метавонед ки мақсад ки барои хона кардан ё ки дигар чиз рақамошу мондаги аст. рости гап хела маълумотош кам аст. ноҳияи дагара шабури кунам дӯстони азиз ҳавли фурӯшӣ 4 сотиқ замин аст камтар барои сохтмон кардан чиёша овардагиан рақамошу мондаги аст. нархаш ҳамагӣ 40,000 сомон аст. рақамҳои соҳиби ҳамин ҳавлӣ мондагаси мегафон шахсоне ки мехоҳем маълумоту иловагӣ дар ҳамин рақамҳо занг занед ҳамаша аниқада гирем. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри бухта шаҳри қурғонтепа. дӯстони азиз доми нав аст мегӯяд дар тец қарор дорад. дӯстони азиз пушти мақсад ки 07 ходак 07 буш намедорам доми нӯҳ ошона аст мега соҳибшон духонага квартира дар 8 ошона қарор дорад 37 квадрати метра. боб свет таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кухӯри дӯстони дорад. адрестари пураш адрес пураш кӯчаи борбат назди бинои истиқоматӣ рақами 15 ва 21 обшим яъне ки тец аст дӯстони азиз хай бо ҳамаша пурсида мегиред. нархаш 379,000 сомон аст ки боз муомила савдо дошта. ҳамагӣ 37 квадрати метр дар 8 ошона домно ошона аст. духонага аст ремонти беҳтарин 379 омада аст пеш бинед хай мақсад ки савдо мешавад срочно мегӯям дӯстони азиз бо ҳамаи мақсад ки условият бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ не ки танҳо суми хола алиш палиш намешавад ва илтимос мегӯяд одами кан карда харидоро мегӯяд занг занед. мегзарем ба 11 ҳавлии фурӯшӣ. ҳавлии фурӯшӣ аст дӯстон қарор дорад дар ноҳияи фархор дар коммунизм гуфтага аст болои шанбе бозор. дӯстони азиз 10 сотиқ замин маҳсулот дорад ки гирдаш маҳкам аст дӯстони азиз мақсад ки камтар проектош каштагӣ аст не ки хона бардоштагӣ нест дӯстони азиз мақсад як санг як дулан санги калон як дулан санги шебен бо дигар чизои маҳсулотҳои сохтмонӣ овардагӣ аст дӯстони азиз мактаб мағоза банк ҳамачи мегӯяд дар наздикиш ҳаста ва дӯстони азиз ба мошинам алиш боша мегӯяд мешавад. нархаш ҳамагӣ 80,000 сомонӣ аст бо муомила дошта ноҳияи фархор болои шамбозотон аст яъне ки коммунизм ҳамихел маълумото рақамҳошу мондаги аст мегафон ягон савол боша ягон маълумоту иловагӣ дар ин рақамҳо занг занед. мегзарем ба 12 ҳавлии фурӯшӣ. ҳавлии фурӯшӣ аст дӯстон қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ. дӯстони азиз дар дарвозаи совхози ангурбоғ гуфтагӣ аст соҳибшон 5 сотиқ замин маҳсулот дорад. дӯстони азиз ки временка кардагӣ аст ҳуҷҷатош мегӯяд 100% гирдаш мегӯяд маҳкама ва обсвет мега дорад дар назди дарвозаи совхози ангурбоғ. дӯстони азиз 5 сотиқ замин қатъи ҳуҷҷатош ва обсветча мегӯяд ҳаст. нархаш 120,000 сомонӣ аст боз муомила дошта. рақамҳошу мондаги аст шахсоне ки мехаред занг занед маълумоти пурра ва аниша аз рақамҳо гиред. мегзарем ба 13 ҳавлии фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри бухта шаҳри қурғонтепа кӯчаи баҳор. дӯстони азиз 3 сотиқ замин маҳсулот дорад ки ду хона кардагӣ аст ки хонаҳои барака гирдаш маҳкам аст обсветчам аст ремонтш меёра ошхона баня кухоням дорад. нархаш ҳамагӣ 270,000 сомонӣ аст боз муомилааш дошта. ду дар хона қатъи 3 сотиқи замин дар шаҳри бухта кӯчаи баҳор 270 муомила дошта. рақамҳошу мондаги марамат занг занед. дӯстони азиз ин буд наворе ки мо барои шумо пешкаш кардем лайкотон назанед. ин буд навори имзои мо то видеои оянда. худои нигаҳбони ҳамаи шумо.